ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки наворо ба шумо писанд меояд. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 299 ба анҷом расид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 килограмм реванш байни чемпион Шон Омели ва Довталаб Марлон Вера шуд ва ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи чемпион ба анҷом расид. Омели дар ин муҳориба нишон дод ки онҳо бо Вера дар сатҳи гуногунанд, чунки чӣ то Вера қариб ки ягон кор карда натавонист. Баъди муҳориба Шон Омели ба Дана Вайт муроҷиат карда ба чемпиони вазни 66 килограмм Илия Топурия визов дод. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Дана Вайт: ба ман чипта ба Испания омода кун, ман ба сари Илия Топурия парвоз мекунам. ба ман Илия Топурияро диҳед. ӯ ҷанговари сахт аст ва ман ба вазни ӯ баромадан мехоҳам. агар ки нашавад, пас фарқ надорад ки зидди кӣ. ман зид нестам ки Мерабро ба нокаут равон кунам, гуфтааст Омели. ва дӯстон, бояд гуфт ки Мераб Дувалишвили довталаби асосӣ барои камарбанд дар вазни 61 килограмм аст ва дар муҳорибаи Омели ва Марлон Вера ӯ ҷанговари эҳтиётӣ буд. шаби гузашта турнири ACA 172 баргузор гардид ки дар ин турнир рақиби Фаридун Одилов дар финали гран-при вазни ним вазнини ACA маълум шуд. барои ба финал баромадан Адлан Ибраҳимов ва Леонардо Силва муҳориба гузарониданд ва дар ин муҳориба Адлан бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда ба финали гран-при баромад ва акнун расман Фаридун Одилов зидди Адлан Ибраҳимов дар финали гран-при вазни ним вазнини ACA вохӯрда барои $1 миллион муҳориба мегузаронанд ва шаби гузашта онҳо аввалин муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. ҳозир бошад дӯстон, суханҳои онҳо оиди якдигар. оиди рақиб ягон чиз гуфтан намехоҳам, чунки ӯ ҳамдастаи ман аст. мо ҳардуямон Аҳмадро муаррифӣ мекунем, аммо ин варзиш аст ва мо қувваозмоӣ мекунем. мо бо ӯ гӯштин нишон медиҳем, гӯштини хуби классикӣ. ӯ бародари ман аст ва ман оиди ӯ ягон чиз гуфтан намехоҳам, гуфтааст Одилов. Фаридун ҳамдастаи ман аст, ӯ аз Тоҷикистон аст. ман ва ӯ Аҳмадро муаррифӣ мекунем. муҳорибаи мо бо ӯ танҳо варзиш аст, ягон чизи шахсӣ нест, танҳо нигоҳи варзишӣ. барои ман бо ӯ дар октагон қувваозмоӣ кардан шавқовар аст, гуфтааст Адлан. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем ҳардуи онҳо якдигарро эҳтиром мекунанд ва онҳо танҳо беҳтарини худро маълум кардан мехоҳанд. ва дӯстон, айни замон саҳнаи муҳорибаи онҳо маълум нест. барои ҳамин хабарҳои навро интизор мешавем. мо бошад ба Фаридун омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем ва боварӣ дорем ки ӯ ғолиби ин гран-при мешавад. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.